салому алайкум дӯстони азиз, ман дӯстони азиз ин айноми канали фикри шумо камеам бошад. Дӯстони азиз, ёрдам барои бародаро картаи ҳамин голос мигранта мондагӣ, роҳнамо мондагӣ, ҳамин путку добру бародарамон Парвиз ҳамин картара мондагӣ мана 22:02 ба номи ба фикрам Оятулло ҳозир мебинем ба номи ки 22:02:20:01 дӯстони азиз 17:92 13:51 меравем дӯстони азиз. дӯстони азиз, мана ай номи канали мо ҳамин қудрат ба тавоноӣ ки метавонад дӯстони азиз мақсад ҳисси худро гузоред. Дӯстони азиз, ки метавонад ба қудрат ба тавоноӣ ёрдам кунед. Дӯстони азиз, ин ай номи канали фикри шумо. Дӯстони азиз, Оятулло Баронович. мана дӯстони азиз, ай номи канали фикри шумо барои бародарон. худованде ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам Ҳусайн Нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, имрӯз суҳбати мо дар бораи ҳамин баъзе дӯстоне ки паника мекунанд ки мақсад дар Тоҷикистон кадоме касал шудааст. дӯстони азиз, мо имрӯз бо хуҷанд кати гап задем. дӯстон хештаборо кати Тоҷикистон кати гап задем. ҳама тенҷӣ алҳамдулиллоҳ. шукрона мекунем ки дӯстони азиз Тоҷикистон ба ҳамин вабои асри 21 нарафтааст, ҳамин вирус нарафтааст. дӯстони азиз, ва даст ба дуо мебардорем ки худо дар ҳамин ҷаҳон ҳамин нести нобуд шавад ва на фақат дар Тоҷикистон. дӯстони азиз, ва ҳамеша дар намозомон ҳамеша дуогӯ бошед ки дӯстони азиз Тоҷикистони мо ҳамеша зебо гулгулшукуфон бошад мисли ҳозира. худо ба шукр дӯстони азиз, Тоҷикистон дар Средняя Азия хеле пешрафта истодем. дӯстони азиз, ман чанд наворҳои мақсад дар YouTube тамошо мекунам ки дӯстони азиз Тоҷикистон, дӯстони азиз, давлати пешрафта алҳамдулиллоҳ пешрафта истодем. гуфтани онам ки фақат дуогӯ бошед ки дӯстони азиз ҳамеша пеш равем. Тоҷикистон ба пеш, шиори мо. дӯстони азиз, бо чӣ гуфтаниям, ва ман ҳамин ҳозир бо як навор тамошо кардам ки бародарои тоҷикӣ худмон канали путку добру, Парвиз, канали голос мигранта, канали роҳнамо, ҳамин се канала дидам ки ҳозир мақсад як ҳамин бародари мо Оятулло мақсад тасмим гирифтаанд, як роҳро пеш гирифтаанд ки мақсад ба бародарое ки дар карантин ҳастанд, айни ҳол бекор ҳастанд, саҳми худро дар мақсад гузаронда истоданд. ва манам ин наворро мегузорам. қудрат ба тавоноӣ касе маро тамошо мекунад, дӯстони азиз, ҳамин наворро падилиса мекунем ва саҳми худро мегузаронем. дар охир гуфтаниам дӯстони азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, дастгири якдигар бошед. ин дунё дунёи дурӯза аст, дунёи гузарон аст. дӯстони азиз, ҳамеша дастгири якдигар бошем, дар як гаребон сар барорем. дӯстони азиз, иттифоқ бошем. алҳамдулиллоҳ, ман ҳозир тамошо кардам хело Тоҷикистон ва ҳамватанони мо пешрафт истодем, якдигарро дастгирӣ кардем дар ҳамин рӯзаи сахтӣ. ҳамин ин худаш як пешравӣ аст ва дуогӯи Тоҷикистон ва тоҷикистониён мебошед. дӯстони азиз, ки ҳамеша Тоҷикистон ором, зебо, гулгулшукуфон бошад. Тоҷикистон ба пеш, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи моям бошед дӯстони азиз, ки дар шаҳрҳои мусофирӣ дар амони Аллоҳ бошему соғ омадем, саломат ба ватан равем. ҳамин вабои асри 21 тезтар дар ҷаҳон гум шаваду, ҳама корба бурояду, мақсад зиндагӣ зиндагиро давом диҳем. дӯстони азиз, ассалому алайкум. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо. бори дигар ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарони гироми қадр, даромада канали фикри шумо подписатсия мекунем. дӯстони азиз, ваъда медиҳам ки видеоҳои ҷолибро, роликҳои ҷолибро баҳри шумо пешкаш хоҳам кард. дӯстони азиз, чизе аз дастам меояд баҳри шумо дариқ намедорам. даромада подписатсия кунед дӯстони азиз. пешакӣ раҳмат. ассалому алайкум. дастгирии шумо, пешравии мо. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.